Бародаро, я бародар ай Душанбе, ай 46 гуфта, да iPhone 14 Pro камера ки iPhone 14, бародаро, нархеш 1800 сомон. Бародаро, хеле дагон ҷо нест, хеле нархо, братан. Магазин якай сепон да ҳама чи ҳастай. Мақсад, я бародар ай 46 микрорайон гуфт, бо S21 камера ки S21 яка нархеш 5500 сомон, пачкай. Доставка шоти мо любой ҷои вилоят Хатлон, бародаро, доставка мекунем. Любой модел телефон ҳастай. Наш S22, S22 нархеш 6800 сомон, 256 гаша. Любой модел телефон аст, бародаро. Шумо телефонотона биёрем, боло шумтен, хеле ҳам мешава. Магазин Акай Сепон, кӯчаи Баҳор, любой модел телефона дорем, бародаро. Иҷа мақсад, ай ҳамаи магазинода бо 400 сим, 500 сими. Магазин Акай Сепон ай ҳамаи дуконода бо арзон, ай бародаро. Чӣ то мефурад дига? Любой модел телефон аст. Ош кредит метем, қарз метем, бефоиз метем. Мақсад, 50%, ҳатто 50%-а 30 мепартои, 50 мепартои. Мақсад, хеле ҳам мешава, бародаро. Тамошо кунед, марҳамат. Номерои мо 907 89 18 18, бародаро. Ютуб да Телефон Тиҷа бизанед, Ютуб дам, бародаро, канал дорум. Ютуб да Телефон Тиҷа тоҷика бизанед, Ютуб дам канал дорум, бародаро. Кадом Тикток надорам. Мақсад, Тикток пул қатия бисёр, мақсад, дамо надоранд. Мақсад, Тикток барои раисо эда, бисёр раисо дорам. Мақсад, шумо Ютуб да Телефон Тиҷа бизанед, Ютуб дам, бародаро, канал дорум. Мақсад, кадом ишо надорам. Ютуб да Телефон Тиҷа бизанед, Ютуб дам канал дорум. Любой модел телефон ҳастай. Магазини Акай Супон, кӯчаи Бор, бародаро, любой модел телефон ҳастай. Фақат лайкора бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо дамия 28 шаҳр на вилоят Хатлон, бародаро, айшоти мо доставка бепул. Фақат шумо Душанбеси да сума партоем, доставкаш, братан, як соата любой ҷои вилоят Хатлон мераса. Ина, бародаро, тамошо кунед, марҳамат.